ҳамин кадоматон ба сервиси нағз маъқул, сервиси нағз боша, ҳурмат кунанд, маъқул. Кадоматон буд ҳаёт ба ки ягон ҷо рафтед магазин, ҳамин хел нағз ухаживат кардан ки дусети чӣ харида рафтӣ, хотя мумкин ки план надоштӣ мехарам гуфта. Якчиним чӣ харидӣ, дуруст? Ҳамин хел аста, действительно сервис нағз бошад одам мехарад. Бо баъзе ҳаст ки мо ина мегем бо қабати ҳавайба сервиса нағз кунеду, бо қабати ҳавайба ҳамин ягон масол киленго ки бо арзонтар мекуниме, а ин продавец не гуфт. Вақте ки не гуфтед, байни шумо и байни клиент вай пайдо меша, халадок, хунукӣ пайдо меша. Ҳамин муддат ба дига кас приключать шудан штарко. Ин одам уже қабул, ин одам дальше разговора бурдан наметод. Ин одам уже дальше фрухтан наметод. Барои ҳамин момент ба продавец алиш шудан штарко. Дига кас бояд биёд гуфт ки ассалому алайкум, кадома шумо маъқул буд? Чӣ кофтани ҳастед? Просто гапа дигар бок сар карда, бояд ки фаҳмида гӯш кардан накун. Баъзе ҳамин клиентҳо ҳамин хел аст ки вай мехоҳад ки шумо бояд гӯш кунед. Мумкин ки ҳамон нарх ба мехарад, просто вай ба правилно фаҳмондан дарко. Мо ина мегем мигрируйте фокус клиента от цена к ценность. То бояд ки фокуси ҳамин нигоҳи ҳамина ҳамон арзиши ҳамон мола нишон додан тои. Ҳозир вай калаш ба фақат нархай. Ва ҳамин тоҷико худом ҳамин хел, унҷо ба арзунай. А унҷо ба сифаташ ҳамин хел меё, сифаташ чӣ хел? Вай маҳсулоти буҷо, маҳсулоти Хитой ме ё ранги нимо маҳсулоти мисол Япония. Арматури Хитой гиред арзунай. Арматури Россия гиред дигай. Қоидааш ҳамин.